салом ва бозам салом ба мухлисони барсаи бузург. Умедворам ҳама хубету ба ҷо ва хунукиёи сахти Тоҷикистону Русия шуморо чандон ташвиш надодааст. Фикр дорам хунукам бошад, дилҳои шумо гарм аст, гарм ба зиндагӣ ва Барселона. Охирин даста ба як ҷузъи зиндагии мову шумо табдил ёфтааст. Ин бошад канали Барса ТЖ аст, канале ки сирф дар бораи Барселона мегӯяд ва хушо ки моро ҳам мухлисони Барса тамошо мекунанду ҳам мухлисони дастҳои дигар. Медонед барои чӣ? Барои он ки ин Барселона аст. Дастае ки имшаб боз ба финали Суперҷоми Испания роҳ ёфт. Бале, роҳ ёфт. Чунки ин роҳ ба осонӣ ба даст наомад ва нашри новбатии мо дар бораи ин нимфинали Суперҷом ки Барселона бо Бетис 1-1 задан қисса мекунад. Пеш аз он ки ин қиссаро бишнавед, хоҳиш дорам як лайкро дареғ надоред ва ҳамагӣ чанд дақиқаи худро низ дареғ надоред, то бинед ки Барсаи дӯстдоштаи шумо ба чӣ гуна мушкилӣ ба финали Суперҷоми Испания баромад. Тайёред? Пас рафтем. Дӯстон, сарпарасти видеои мо ширкати 1x мебошад. Дар он ҷо вақт коэффициентҳои баланд ва бонусҳои гуногун шуморо интизор аст. Ҳамчунин нафароне ки то ҳол регистратсия накардаанд метавонанд дар аввалин пардохт бо промокоди Барса TG соҳиби $100 бонус гарданд. Ссилкаи бозӣ дар комментария. Ба ҳама муваффақият. чунончи интизор мерафт, Роберт Левандовски ба ҳайати Барселона баргашт. ӯ дар бозиҳои ҷом ва Суперҷом ширкат карда метавонад ва пешакӣ бояд бигӯем ки Левандовски чун ҳамешагӣ дар хатти ҳуҷум хеле хуб бозӣ кард. Ба ғайр аз Левандовски ки бо Усмон Дембеле ва Рафина дар ҳуҷум бозӣ карданд, хави ба майдон чунин ҳаятро баровард: Марк Андре Тер Штеген дар чорчуба, Серхи Роберто, Кунде, Алба ва Араухо дар хатти дифоъ, Педри, Гави, Де Йонг дар миёнаи майдон бозӣ карданд. Албатта хатти ҳамларо аз ду канор Роберто ва Алба дастгирӣ мекарданд. Яъне барои ба финали навбатӣ баромадан хави тамоми қудрату тавоноии Барсаро ба майдон овард. Барселона хуб оғоз кард ва ҳатто як гол ҳам зад, аммо голи задаи Педриро довар офсайд гуфт. Ин ҳуҷум бошад аз ҷаримагоҳи Барселона баъди ҳуҷуми Бетис оғоз шуд. Араухо бо як партофт тӯбро ба миёнаи майдон расонед. Рафина бошад бо як партофти дигар Педриро 1-1 бо браво баровард. Аммо ба бахти Педри, Рафина дар ҳолати нобозӣ будааст. То нимаи қисмати якум бозӣ қариб баробар шуд ва Тер Штегенро ҳам зарур омад ки маҳорати худро нишон диҳад. Дар дақиқаи 30 бошад ӯ як бори дигар исбот кард ки Нойер бояд қулфу калиди дарвозаи мунтахаби Олмонро барои якборагӣ ба ӯ супорад, зеро ӯ яке аз сейфҳои олии худро дар карьераи дарвозабониаш иҷро кард. Бетис ҳолати миллионфоизаро баъди сейфи ӯ натавонист ба гол табдил диҳад. Гуфти бобои ғулом худо момента ҳамиқа мекунад. Дар футбол қоидаи маъмуле аст ки назадӣ мезананд ва Барса Бетисро барои ин ҳолат ҷазо дод. Мисли партофти пешини Араухо ин маротиб Педри тӯбро ба Дембеле партофт ки ӯ бо як гузариш аз дифогари Бетис тӯбро ба Левандовски ки аллакай дар ҷаримагоҳ буд партофт ва гуфти Игнат Петрович там уже дело техники. Ин гол дар дақиқаи 40 бозӣ зада шуд. То он ки дастҳо ба танаффус раванд, Тер Штеген ду маротиби дигар Барсаро аз гол наҷот дод ва ин ишора бар он буд ки дар қисмати дуюм мо тамоман Бетиси дигарро хоҳем дид. Қаҳрамони қисмати якуми бозӣ 100% Тер Штеген буд ки гуфти ӯ гапо ҳалолаш бод. Ӯ дар ин қисмат 3 сейфе кард ки Барсаро аз 3 голи миллионфоиза наҷот дод. Як голи задаи Левандовски бошад ҳанӯз чизе набуд ва ҳам Бетис заъфиятҳои Барсаро хуб омӯхтааст ва дар қисмати дуюм онро ҳатман истифода мекунад. Дар қисмати дуюм айнан он чизе шуд ки мо гуфтем. Барселона ҳамин як голро кифоя донест, аммо Бетис барои баробар кардани ҳисоб ҳама қувваи худро сафарбар кард. Шояд хави инро эҳсос мекард ки голи Бетис наздик аст ва Де Йонг ва Дембелеро аз хатти нимуҳофизат ва ҳуҷум гирифта Бускетс ва Ферран Торресро ба майдон овард, аммо ин тағйиротҳо чизе надоданд. Баръакс, дар дақиқаи 77 бозӣ шогирдони Пелегрини дарвозаи Тер Штегенро рахна карданд. муаллифи гол Набил Фекир шуд. Воқеан дар голи задаи Фекир муҳофизатгарони марказӣ миллион фоиз гунаҳгор буданд. чун ҳамешагӣ баъди хӯрдани гол Барса ба худ омад ва Левандовски як гол зад ва довари майдон Карлос Де Соро онро мисли голи задаи Педри офсайд гуфт. дар дақиқаи 79 бошад хави боз даст ба тағйирот зада ин дафъа аз майдон Алба ва Серхи Роберто гирифта шуда ба ҷои онҳо Кристенсен ва Маркос Алонсо ба бозӣ даромаданд. баъдтар Ансу Фатиам Рафинаро иваз кард, вале аллакай дер шуда буд. ҳисоб тағйир наёфт ва вақти бозӣ ба экстра тайм рафт. Аммо дар аввали қисми иловагии якум Барса як зарбаи ҷаримавӣ кор кард ва баъди баргардонда шудани тӯб аз сӯи муҳофизони Бетис Ансу Фати онро бо як зарбаи олӣ вориди дарвозаи Клауди Браво кард. Акнун боз Барса ба пеш гузашт, аммо гуфти Игнат Петрович не тут-то было. ин маротиб Лорен дар дақиқаи 101 бозӣ
паритетро дар бозӣ таъмин карда ин нимфиналро то задани пеналти бурд. Бояд иқрор шуд ки Бетис ин бозиро 10 нафар анҷом дод, ҳарчанд ки вақти зиёд онҳо кам набуданд. Гвардадо дар дақиқаи 118 бозӣ ба дар шуд, вале ним соати охирам Луис Энрике баъди лад бардоштани якпоҳа бозӣ мекард, аммо ин баҳона шуда наметавонад. Дар задани пеналти бошад бахти Барселона омад кард ё бахти Бетис омад накард. Аслан инаш чандон муҳим нест. Муҳим ин аст ки Барселона дар қиёс ба Бетис 4 зарбаи бехато зада рохати финали Суперҷомро ба даст овард. 2 зарбаи задаи Хуанми ва Карвальоро бозам Тер Штеген баргардонида унвони беҳтарин бозингари бозиро ба даст овард. Акнун муборакамон бошад як эл классикои дигар. Барселона ва РЕАЛ барои Суперҷом мубориза мебаранд. Аз ин дида афишаи бузург дар футбол магар имрӯз вуҷуд дорад. Албатта бо Месси ва Роналдо ин эл классико рангу тоби дигар доштанд, аммо бо Левандовски ва Бензима ҳам бад нестанд. Чунончи дар нашри пешин гуфтем, Барселона ин ҷомро 13 маротиба ва РЕАЛ 12 маротиба ба даст овардааст ва акнун ё баробарӣ ё боз пештар гузаштанд. Хулас, моро як бозии гуфти бачаҳои крутои даҳшат интизор аст. Гӯш ба қимор бошед ки ин финал якшанбеи меомада баргузор мешавад ва умедворем ки бо пирӯзии Барса. Охир ҳам РЕАЛ ва ҳам Барса то финал ба воситаи пеналти расиданд. Аммо фарқ ин аст ки РЕАЛ бо як дастаи миёнаҳоли чемпионат бозӣ дошту, Барселона бо яке аз мудоиёни зинаи болоӣ. Гуфти гапи шоир ин куҷову он куҷо. Аммо финал ҳамеша аз коғази тоза оғоз мешаваду, так что ин буду он буд ягон аҳамият надорад. Аҳамият як чиз аст, ғолибият дар ин финал. Аз шумо дастгирии канал ва аз мо наворҳои ҷолиб. Барои имрӯз тамом. Худои ёру Муҳаммад ҳамроҳатон, дӯстони хубам. Барса чемпион, Барса ба пеш. Хайр, бачаҳои оча, дар паноҳи Аллоҳ.